ба сарзамини Тоҷикистон кунун баҳор омад. Баҳори сабзан дар сабз, баҳори гулбасару гулбадомон. салом бинандагони азиз, мо гурӯҳи эҷодии Навои деҳа айни замон қарор дорем дар шаҳри Левакант, дар яке аз деҳаҳои зебову хушманзара ва хушбоду ҳавое ки номашам ғайриоддӣ аст, яъне Зиғертӣ, ва дар назар аст ки барномаи навбатии Навои деҳа дар ана ҳамин макони сарсабзу зебо таҳия, сабт ва пешниҳоди шумо бинандаи закеву ҳушманд бигардад. Дар идома моро ҳамраҳ бошед. Шуморо лаҳзаҳои хубу хотирмону ҷолиби диққат интизор аст. Зиғертӣ ки онро Зиғертӣ, Зағиртут ва Зиғертӣ ҳам ном мебаранд, яке аз деҳаҳои зебову сарсабз ва хушбоду ҳавоест дар иҳотаи талу теппа ва кӯҳҳои сарбаафлок. бо дидани ин ҳама сарсабзиҳо бе муҳобо ва бе ягон муболиға метавон гуфт ки омади баҳори нозанинро деҳаи Зиғертӣ якумин шуда пешвоз мегирад. талу теппаҳои сарсабзу рангоранг макони хубу мусоидест баҳри расомон, чунки дасту нигоҳашон зебоиро дӯст медораду зебоӣ меофарад. дарахтони гулгулшукуфон ки рӯсарии арӯсонро мемонад, макони хубест баҳри эҷодкорон. як су кӯҳҳои барфпӯш, сӯи дигар талу теппаҳои сабзпӯшу гулпӯш. чӣ ҷойи хубу беҳтар аз ин буда метавонад? ҳеҷ. деҳаи Зиғертӣ солҳои пеш дар ҳамҷа як тути калон будааст. дар зери ҳамин колонакиҳо мегузаштиянд, дар зери ҳамун дам мегирифтиянд, баъд бор роҳи хушон идома медоданд ба суни кулоб. ҳамин тариқ ба ҳамун хотир ба ҳамҷара деҳара Зиғертӣ ном мондагиянд. деҳаи Зиғертӣ дар ҷамъияти деҳоти ваҳдат ҷойгир аст. солҳои 60 бунёд шудагӣ, дар ҳаминҷа 10 та хоҷагӣ буд. баъд 30 та хоҷагӣ то соли 80 ҳозир 200 та хоҷагӣ мебошад. айёми зиндашавии табиат мо ба ин деҳаи зебо омадем. хуш ба ҳоли мову шумо ки ин ҷоро сарсабзу хуррам дарёфтем. сабти барномаи навбатӣ низ дар ин айёми пурҷӯшу хуруш ва сертакопу рост омад. бубинед, баробари дамидани субҳ кори соҳибхонаҳо аз говҷӯшӣ шурӯъ мегардад. сараввал гов шиками бачаашро сер мекунад. сипас соҳибхона метавонад зарфи худро барои аҳли оилаи хеш аз боқимондаи шир пур намояд.
аз шири гарми навдушида соҳибхона ҳар гуна ғизо омода намуда ба аҳли оила пешкаш менамояд ва ногуфта намонад ки шир яке аз маҳсулоти зудпаз ба шумор меравад ва аз он ҳар гуна ғизоҳои ба қавли саридастакӣ омода менамоянд. одатан аввал ба кӯдакон ғизо медиҳанд то хотирашон бо сер гардидани шиками фарзандону набераҳо ҷамъ бошаду осуда дигар кору бори хонаро ба анҷом расонанд. баробари фарорасии фасли баҳор вақти ба чаро ва ё рама бурдани чорво низ фаро мерасад. пеш аз оне ки чорворо ба чарогоҳ гусел намоянд, сараввал вазъи саломатии ҳар кадомро аз назар мегузаронанд. агар рафту иллати бемории чорвое ба назар расад, ба чарогоҳ ба қавле ҳай карда намешавад то замоне ки сиҳат нашаваду ба пол нахезад. гули сияҳгӯш низ бо зебогии худ ҷилва дар саҳро менамояду аз омадани фасли баҳор муждарасон аст. дар деҳа муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 амал менамояд ки дар он омӯзгорони ҳам ҷавон ва ҳам миёнасоли собиқадору соҳибтаҷриба ба толибилмон илм меомӯзанд. толибилмон яке пайи дигаре қадамзанон ба сӯи мактаб мешитобанд ва тамошои ин манзара хаёлоти касро ба дуриҳои дур ба айёми бачагӣ мебарад. дар ин ҷо низ анъанаи хонабаророн амал мекунад. ҳар як соҳибхона курпаву курпачаҳоро дар офтоб мегузорад ва хонаву дари худро боз ҳам тозаю тамиз менамояд.
то наврӯзро бо дасту дили пок ва хонаву кошонаҳои тоза пешвоз бигиранд. қисми назарраси занону бонувони фаъолу ҳунарманд ва кордони деҳаи Зиғертӣ соҳиби грантҳои президентӣ гардидаанд ва кору фаъолияти худро беш аз пеш самаранок ба роҳ монда истодаанд. Ашурова Парчиной аз шумораи чунин занҳост. ӯ дар ҳавлии худ гармхона бунёд намудааст ва ба ниҳолшинонӣ машғул аст. дар гармхонаи мазкур дар назар аст ки помидор рӯёнанд. На танҳо дар ин кор, балки дар парвариши мурғ, заргӯш, мурғи ҳилол, мурғи марҷон ва дигар навъи паррандаҳо таҷрибаи бой дораду аллакай нозукиҳову сирри ҳар як корро аз худ кардааст. новобаста ба вай ки ма дар давлат кору зиндагӣ мекунам, собиқадорум, бо ба инами корҳои кишоварзӣ ба помидоршинонию бодриншинонию ба ҳамаи ҳами корҳо машғул ҳастам дар вақтҳои холигӣ. Мехоҳам ки ҳами корҳоро бикунам, инами маҳсулотҳои мо ҳосил битияву мо бо ба халқи ватани худ хизмати содиқона кунем. корҳоро мекунем ки мисол барои беҳбудии зиндагимон, барои ягон маблағи ба худ ёфтану рӯзгоргузаронӣ ин корҳои деҳқониро мекунем. помидора он деҳқоное ки ҳами кӯчаторо мекунанд, мо мерем ба маблағи 2 сумай 2.5 сумай ҳар донаша меёрем, бо дахмонам хеле гармхона мекунем, мешнонем, хай ҳосили ин мегирем, ҳам худмон истифода мебарем, ҳам ба бозорҳои шаҳру мисол вилоят мебарем, бо маблағ мешавамон, ризқу рӯзимона меёвем. новобаста ба вай ки ман мудири бунгои ҳами деҳаи Зиғертӣ ҳастам, ба мардум аз таҳти дил чӣ қадаре ки илоҷум боша хизмати содиқонаи худро мекунам. боз ба ҳамаи занони ҳами шаҳри Левакант ва ҷамоати ваҳдат тавсия доданим ки бигзорин хел сабзавоткорию мурғпарварию заргӯшпарвариро бикунанд. ман баъд вақтҳои холигӣ вақте ки ай кор меём холиюм, ба мурғпарварию ба индукпарварию тамоми намуди паррандарам дорум, заргӯшпарварӣ мекунам. охир ай ҳамаи ҳами корое ки карди манфиатша мебинӣ. бо ба ғарз аз ин ҳами занони ҳами деҳа кадом зане ки мисол ина бешавҳар аст ё ки ягон одамое ки камдастанд, камбағаланд, соли гузаштагӣ қариб 40 та индуки 50 сума када 2 донаи 3 донаи ҳамашда тақсим кардам. ҳамаи ҳами корро ба ҳидоятҳои пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, маҳбуби дилҳои ҳамаи мо занону модарон Эмомалӣ Раҳмоновай ки мо ба ҳамин рӯзора расидем, қариб ки ҳамаи занонро баробари мардо ҳаққу ҳуқуқ додааст. ҳамаи ин корҳои мо барои озод буданай. пеш аз он ҳамчу модари собиқадор гуфтаним ки бигзор ки умри ҳами президенти мо дарозу ба баракат бошад. дар деҳа яке аз бонувони пешқадам, кордон, маслиҳатчӣ ва ташкилотчӣ ба ҳисоб меравад ва кӯшиш менамояд ки кӯмаки худро ба касе дареғ надорад. маҳз бо тавсия ва роҳнамоиҳои ӯ дигар ҳамсояҳо низ соҳиби гранти президентӣ гашта нозукиҳои парвариши ҳар гуна маҳсулотро омӯхтаанд ва акнун мустақилона кори худро идома дода истодаанд. инҷо қариб дар ҳама хона мурғ дида мешавад. яке аз ҳадафҳои мурғпарварӣ пеш аз ҳама таъмини аҳли оила бо гӯшт мебошад. чун мардуми деҳа меҳмондӯсту меҳмоннавозанд, бо омадани меҳмон бозёфти худ сар карда аз мурғ то ба чорвору мувофиқи зуррас ва тавоноияшон сар зада ғизои лазиз баҳри меҳмони азиз омода ва пешкаш менамоянд.
бо парвариш намудани ҳар гуна кабудиву растанӣ ва полезиҳо соҳибхона метавонад пеш аз ҳама дастрасӣ дошта бошад ба маҳсулоти тару тоза ва дигар бошандагонро низ таъмин намояд, албатта бо ба фурӯш гузоштан. дар ин гармхона навъи кабудии баҳорӣ, аниқтараш испалоқ рӯёнида шудааст ва аз он метавон самбуса, чалпак омода намуд. инчунин дар оши бурида умоч низ илова карда мешавад. зиёд хостем ки омода намудани ягон навъи ғизоро ки дар он испалоқ илова карда мешавад омӯзем ва агар барои шумо низ аҷибу ҷолиб аст, пас бо диққат назар афканед рафти омоданамоии чалпакҳо бо испалоқро. инҷо ҳар як порча заминро бошандагонаш самаранок истифода мебаранд. бубинед, ҳосили кишти барвақтӣ маҳз ба туфайли меҳнату заҳмат самар овардааст. солиёни зиёд аст ки аҳли деҳа ба кишти замини назди ҳавлигии хеш машғуланду рӯзгори худро бадин васила пеш мебаранд. дар замини мазкур турб, сабзӣ, шалғам, шалғамча, картошка, пиёз, сабзӣ корида шудааст ва аллакай ҳосили турб, сабзӣ, шалғам, шалғамчаро соҳибхонаҳо дар рӯзгори ҳаррӯзаи худ мавриди истифода қарор медиҳанд. чун дар арафаи омади ҷашни наврӯзи оламафрӯз қарор дорем, суроғаеро дарёфтем ки бонуи ин хонадон ба адрасбофӣ машғул аст. хонаро аллакай бо ҳунари дастии хеш оро додааст. тамошои нақшҳои гуногуни адрас ба кас рӯҳу равони тоза мебахшад.
таъб болида мегардад ва фикр мекунам мизоҷе ки барои харидории куртавор меояд дар интихоб душворӣ мекашад ва миёни ин ҳама зебоӣ роҳгум мезанад. ногуфта намонад ки ин ҳама маҳсули дастранҷи Файзия Фозилова мебошад. холаи Файзия чанд сол мешавад ки ба адрасбофӣ машғул асту бо андӯхтани таҷрибаи кофӣ ва аз худ намудани ҳама нозукиҳои ҳунари мазкур онро ба чандин занону бонувони хушзавқу хоҳишманд омӯзонидааст. адрасбофӣ мебошад. дар иҷа ҳамин шонае ки дар дасти ма дидем, ҳамин шона худаш 700та сӯзанай. Инаме 700та сӯзан дорад. ҳамин 700та сӯзана мо 330та 340та ҳамира чӣ мекунем, мегзаронем. Ина шона ҳай, и шонашай, и гула ина. Анака ҳаме ҳар як донаи ҳамира мо сӯзанай. Ришта мегзаронем. Ина риштао маълума, ина як дона 7 рӯз 6 рӯз меравад. меҳнаташ беҳад қинае не ки одаме ки агар нағз бо омӯзаву бо фаҳма қин нест. мада шахсан мада қин нест. ҳамин моку анака ҳамин моку набоша мо кор карда наметонем. ина ҳамин нигоҳ чарх дора, чархи ҳамин бозӣ мекуна. ана иҷода мо бо ришта дорем. ина нигоҳ бо ира ришта дорем. ина ки ришта айда ҳамин ришта тамомеша бо ришти дига мегзаронем. ин баҳор садҳо гулдухтарон аз маҳсули дастранҷи Файзия Фозилова куртаҳои зеборо дузонида ба бар менамоянд. баҳ-баҳ, рашки чаманро меоранд бо ин ҳама рангорангиву зебоӣ. сабадбофиро Гулчиной хола аз падар омӯхтааст ва мегӯяд баробари оне ки таваҷҷӯҳ бештар гардид ба ҳунарҳои милливу қадимаи аз байн рафта, тасмим гирифтам ки касби падариро омӯзаму тавассути он зиндагиамро пеш бубарам. имрӯз ӯ аллакай сабадбофи моҳир аст ва ҳар навъе ки мизоҷ дархост намояд, мувофиқи талаботи мизоҷ дастранҷашро ба шаклдарорӣ намуда бадин васила мизоҷро аз кори хеш қонеъ мегардонад. далели ин ҳама гуфтаҳо худи сабадҳои гуногун шакли омода намудааш мебошад. ай 2018 ман ҳамин касбу кор мекунам. ай касбу кор шогирд гирифтагиам 60 нафар шогирд. вақте ки ҳунарҳои мардумӣ биромад, ҷо ҳунарҳо зинда шид, баъд мо ба касбу кор омӯхта шудем. таваҷҷӯҳ зиёдтар шид. майрӯи касбу кор шукрона мекунам. нӯшригӣ кор нун мехӯрам, зиндагӣ ма мебарам. фарзандам як чи мактабш мешавад. яъне даромади иловагӣ, манбаи даромади иловагӣ. тавассути ҳунари хеш имрӯз миёни деҳа обрӯю эътибори хосаеро касб намудаасту дар ҳама намоишгоҳҳои деҳаву ноҳия ва шаҳрҳо сабадҳои бофтаи Гулчиной Саидова ҷойгоҳи махсусро касб намудаву намоишгоҳро зебу зиннати хосае мебахшад. мо низ дар кору пайкори минбаъда ба аҳли ҳунар барору комёбӣ ва муваффақиятҳои нав ба нави беназирро орзумандем.
бинандагони азиз, инҳо буданд ҳамаон лаҳазоти ҷолибу дидание ки зимни сафари корӣ ва як рӯзи гаштугузор дар деҳаи Зиғертӣ таҳия, сабт ва пешниҳоди шумо бинандаи азиз гардонидем. Агар таҳияи барномаи навбатӣ писанди хотиратон омада бошад, хеле сарфарозем, яъне мо ба ҳадафи худ расидем. меравем то шуморо аз ҳолу ҳавои дигар деҳаҳо ошно бигардонем. хайр.